Salom, salom, salom. Ozi kamtar odaмо ҷамъ шавам, баъд ҳама каса салом алейк мекунем. Оста оста ҷамъ шидистям. овозе ма хушуд рафтса бародаро. салом алейкум ҳама каса, салом алейкум бародаро. ба чӯю ча ҳама каса сӯзин хубе, саломатӣ ҳаматон хуб. чо кардед? Якум бозии Барселона ки топ бозии Барселона ки камтар барвақттар сар мешавад ба вақти агар Москва бигирем соати 6:15 барои ҳамин прямой эфир кардан осонтар мегардад. дар бораи состав бисёриҳо савол доранд. дар бораи состав чӣ фикр ақида дорӣ? Состав нормал не. Барои чӣ бисёриҳо мегӯянд ки Абамянга надоровард, Абамянг бояд медоровад ба ҷои Гави. охи Абамянг ай 10 декабр бародаро бозӣ кардагӣ нест. Вай уже метарсанд ки мишини травма нагиранд. Барои ҳамин вай оҳиста оҳиста баъд дар состав туғри мекунад ва бозиҳо даровардан мегирад. Якгона намешавад ку дарорӣ. А так бояд прави заштига Алвес намеистод, Дест меистод. Не ки Алвес барое ки даоҷа Феликс капаи Алвеса дуд мекунад. Ман намегӯям ки Дест нормал не, просто аз сабабе ки Лангле травма гирифт, мехостум ки Лангле қати Пике дар центр беставу Араухо прави заштини бозӣ кунад. Барое ки единствени Феликса қапидан онҷо на танҳо Феликса даоҷа Лемарам қапидан, фақат Араухо ай сарш мебомад. Барои ҳамин сауна ҳичи. Брат, кто лучше, Адам ё Дембеле? Конечно Дембеле. Бародар, ба фикри хеле вақоачит Барса. Нападение вақоачит не ки защита, он защитаи пешина бародаро. Салом алейкум. Мо чӣ хел прямой эфир тамошо кунем бародаро? Прямой эфира мо да тамошо мекунем ай Окоспорт. Окоспорт ба пала бисёриҳо ай тиви варзиш тамошо мекунем. Мо ки дар Россия қарор дорем ай Окоспорт тамошо мекунем. Ай качественный зуд кард. Баъд метавонем то як моҳ ҳам бозиро тамошо кунем. Чи абзор шад, чи пони бозӣ шад, чи ҳама шад. Яне ки хела шида буд прямой эфир та надидам. Хуш омадӣ ба канали худат. Гап нест бародар, хай прямой эфир намешид. Адам қати Абамянг бозӣ мекунад. Адам Траоре уже состави асосӣ дар бародаро. Абамянг мумкин дим тайм да буду равшану смотря бозӣ чӣ хел мегзара. Акай кадом канал мешид? Ин савола 10 бор ҷавоб надодам бародаро. Ман хубаш гуфтам. Дар варзиши по-любому нишон медиҳанд кадоми варзишивӣ дорад, тамошо кунад. бозии Дембеле меган соза ё ки Адама Траоре бародаро. Ай рӯи статистика агар любой хел бигири, ай биғарзи физически, фақат физически агар бигирем Адама Траоре зура. А так полностью агар статистикаи бозиро бигирем Дембеле як сар гардан боло ай. Бародар, тахминан ба фикрат бозӣ чӣ хел мешавад? Бозӣ ба фикри ман ай 3 гол зиёд намешавад, ам то 3 гола. Агар ихе бигӯ ғалабае ки ғалабаи Барселона барое ки дар чӣ хеле ки дар видеои амирӯза гуфтагием, Симеоне дар камону ягон маротиба ғалаба накардагӣ, 7 мусовӣ дорад, 7 мағлубият дорад. Барои ҳамин амри маҳолае ки ғалаба барое ки ҳарди дастҳо дар чӣ қарор доранд, дар буҳрон қарор доранд. Не ки бо Барселона сустаре барое ки вообще Атлетико Мадрид дар дастҳои бой мета мағлуб мешавад ки вай дастҳоро даже ном шавад аутсайдерони Ла Лигада. Барои ҳамин дар ин бозӣ ҳар чӣ шуданаш мумкин. Не ки по-любому дар ғалабаи Барселона боварӣ дорем. Барса да фақат Заштини дар кор ба ғалаба мекунад. Конечно Заштини намераса. Ина бо Умтити травма дошт, не Лангли до ҳафтаи дига парид, Гарсия наусосидестай, Пике чӣ меги? Пике пир шуда дар ҳар як бозӣ иштирок карда наметавонад. Барои ҳамин
кам кам замина дар куре. Як бор бридагия Симеоне чихел бародар бридагия Симеоне фақат дар Лига Чемпионов бридагия. Ана баъд дар хонаи худаш бридагия мо дар Камп Nou гуфтестем. Ҳамин гапои ман суханои маро дуруст бифаҳмед. Дар Лига Чемпион бридагия Барселона ки дар Ла Лига дар Камп Nou ягон бор Барселонаро мағлуб сохтагӣ нестай. салом ба болельщикои Барса. Ака ба фикри шумо Дембелеро бозиёда иҷозат додан ё хуб аст ё ки бад? Ба фикри ман иҷозат додан хуб ай, барое ки бачаи мардак оли бисёриҳо мегӯянд ки ту чӣ ба Дембелеро шум мебинӣ. Ман Дембелеро ҳамчун бозингар шум намебинам, ман Дембелеро ҳамчун инсон шум мебинам, барое ки ҳамин қасоле ки дар Барселона оиле ки тапа тайёр гирифт ва бисёриҳо мегӯянд ки охи ай кисаи ту нарафта боша, какая разница ай кисаи ма рафта нарафта, ки ман факта гап мезанам ки ҳамин 4 соле ки дар Барселона буд ягон кор барои Барселона накард ва ӯ бояд шаҳрномаша чӣ хеле ки пешниҳод кардан охи шаҳрномаша дароз мекард, барое ки дар ҳамин 4 соле ки оилик мегирифт фақат дар тавбатхонаҳо буд. Бояд ӯ шаҳрномаша дароз мекард ба хотире ки ҳамин қасол Барселона ӯро гуфти гапҳо тавбат карда, хуронду пӯшонду, чӣ қадаре ки дар тамринҳо қафо мемонду, ана реҷаи корира ана ҳамаи чӣ короче проблема дошт. Барои ҳамин ман мехостам ки шаҳрномаша дароз кунад. Как бозингар ҳамчун бозингар ман ягон проблема надорам, не ки ҳамчун шахсият ман Дембелеро нағз намебинам. ҳамчун шахсият гуфтестам. Гапҳоро дуруст фаҳмед. чӣ ба Дембеле ё Абдера намудан ҷои гавида? Бародаро тактикаи хавиро бисёриҳо фаҳмида наметавонанд, барое ки гавира не только леви нападаеши бозӣ мекунад, як хеле мекунад ки 4 ползашинек боша, ползаштара сахт мекунад. Атак Адама Траоре қати Ферран Торрес ҳарчун дар пеш места. Дар вақти даркорӣ мумкин Де Йонг пеш бигзарад, барое ки тактика мумкин ам хел бошад. Ман фикри ман ҳамин ака. Дар бозӣ мебинем ки чӣ хел бозӣ мекунам. Агар дар бозӣ дидем ки гави бисёртар дар центри майдон бозӣ кунад, будон ки ҳамин тактикаро истифода мебарад. Ака дар бораи Месси ягон хабари нав надорӣ камтарак? Не, ҳамун дина буд хабар баромада буд, ҳамун хабар дар чӣ буд, тамом, дига ягон хабар несте. Телеграмда ссилкаро рӯй кун. Конечно, агар биём мекунем. Ҳами ману худат болельщики сахт будем, не ки Барселона муқобили Атлетико кам гол мезанад нисбат ба дигар дастҳо, барое ки Атлетико Мадрид дар защита мешинад, бародар автобус мемонад, барои ҳамин гол задан қиндай. Гапи худат гави пеш да бозӣ мекардай. Ҳоли фақат чӣ шуд ака ҷавоб де? Маштивида мешава футбол? Не, бародаро, чемпионати Испания дар маштивида футбол як футболу футбол се нишон наметиҳам. Дар маштив фақат чемпионати Германияю, Кубок Англияю, чемпионати Италия. А так чемпионати Испанияро полностью Окоспорт харидагиай. Да Окоспорт чемпионати ҳам Англияи, ҳам чемпионати Испания. Уҷо бисёр чиза. Агар бигирем подписка бикунем дар як моҳ хуб мешавад, барое ки чизи дар кория. Ака ҳамин Де Йонг да Лук да гап нест. Лук Де Йонг да гап нест. Ансфати кай барқарор мешавад. Баъди 2 моҳ гуфтагиам бародар барқарор шавӣ. Салом, бозиро аз кадом канал нишон медода боша? Ай Варзиш ТВ. одамое ки агар хоҳанд ки качествои баланд тамошо кунанд, бародаро 10 бор мегӯям Ока Спорт. ҳар як прямой эфирда мепурсем бародаро. ҳар як прямой эфирда ма 10 бор такрор мекунам ки Ока Спорт, Ока Спорт. Агар ҳам 500 рубл дар мобити Ока Спорт, ҳамаи бозиҳои чемпионати Испанияро, ҳам чемпионати Англияро качествои баланд тамошо мекунем. Так что ака дар инстаграми Барса Тиҷи гуфт дар варзиш нишон намета. И хеле бозиро варзиши нишон намета. Кадом бозиро нишон мета дига? По-любому бояд нишон мета. Ё ТВ футбол да нишон мета, ё Варзиш ТВ да. По-любому як чиз нишон мета. чӣ нақшаҳо дорад тобистон дар Барса? Барса нақшаҳош дар тобистон бародаро, аввал ин ки Леви Зашини харидан дар кораи барое ки рақобатпазир барои Жорди Алба боша. Чӣ хеле ки дар видеом гузаштум гуфтум, вариантҳои асосӣ, якум вариант Хосе Гая ай Валенсия, не ки камтар қимтар мешавад, барое ки Хосе Гая мехоҳад ки шаҳрномаша дароз кунад бо Валенсия, барои ҳамин харидани ӯ қинда. Агар дароз накунад, хариданаш осон мешавад, барое ки
ҳамчун экономически ситуатсияда дар Валенсия қарз дора, метавона фурӯша лидер ша. Дим агар нашид гая Грималдоро мехаранд ай Бенфика ва ай худаш тарбиятгирандаи Барселонаи бародаро бисёри агар мумкин будоранд Грималдоро. Агар ӯам наша ба хиёл талафӣ куда мегзананд Аякс. Мебинем ки чӣ гап мешавад. Баъд центральный защитник ба ғайр аз Кристенсен ки ё Аспиликуэта ки Аспиликуэта правый защитник бисёртар бозӣ мекард, центральный дам бозӣ карда метавонад. Бо Кристенсен агар ҳаморам агар биёра, бо Хави ҳамирӯз хабар баромад ки Хави мехоҳад ки Жуэл Кундера ай Севильям бихарад, не ки нархи ӯ 80 миллион барои амри маҳоле ӯро харидан, не ки Хави настаивад мекунад ки ҳамун защитник мо дар кора барои ки соли дига мумкин Жерар Пике полностью карьераша ба итмом расонад. Барои ҳамин защита полностью гап хабар дар защита мерава. Атак фурӯшо мерава, мумкин Умтитира фурӯшанд, мумкин Ланглера фурӯшанд, Де Йонг, Брейтвейт ҳама ё мераванд, ҷора холӣ мекунанд барои Холланд. Агар Холланд наша, оҷа вариантҳо бо дига хеле мегӯянд ки Исака мехаранд аз Реал Сосидад, не ки Исака лучши нахаранд. Барои ҳамин мебинем ки бо то вақта бо ягон нападаиши сахти нормали мебуро ё ки намебурояд. Ака дар Инстаграм Барса тиҷӣ гуфт ки дар Варзиш ТВ ё Футбол ТВ нишон намедиҳад. Бародар ман намедонам Инстаграма исмат пеш мебара. Ман оқа чӣ надорам. Гуфтесам ки ман дар телевизионҳои тоҷикӣ кор надорам. Ман ки дар Москва ҳастам, Окоспорт хати истифода мебарам. Уже чандин сол шуд Окоспорт истифода мебарам. 2 соле уже. Не нишон наметавонам оқипадаро бозии Пекина нишон медиҳам. Мумкин нишон медиҳад, барое ки Маштиви ҳам дина чанд бозия нишон надод, ам бозии Пекина нишон дод. Хай ҳозе ки Олимпиада сар шуда ам хеле братишка Баракат ки дар Телеграм пеш мебара, ссилка мондагия бародаро, будроен дар ссилкаи Телеграм канал тамошо кунем. Агар кадоми дар Москве дурас бошад, на Мегаго сайти бесплатна. Бародар Мегаго ба хиёлу Мегаго чемпионати Испания нишон наметавад. Мегаго чира нишон метавад? Кубоки Испанияра нишон метавад. Фаҳмидести? Чемпионати Испания не, Кубоки Испания нишон медад, қати суперкубок нишон метавад. А так Мегаго марам дорум. Чемпионати Испания Мегаго точно нишон наметавад. Ока спорта бародар приложение медрои, ҳамун приложение ҷое ки скачат мекунед ҳама чизако, одамое ки iPhone дора, App Store, iPhone дора, App Store медроен, Око спорт менависи, худаш мебурад Око спорт. Медрои регистратсия мекунед. Як поём кунам бародаро. Инсон як бор состава бухом. Бародар состав полностью пурра партофтагия дар Telegram канал. Агар фототон бухонам як бор дига дар дарвоза Терштегенай, правый защитник Дани Алвесай, дута центральный защитник Араухо қати Жерар Пике, левый защитник Жорди Алба. Центральный да Педриай, Бускесай, Де Йонгай. Левый нападающий Гави Модагян, центральный нападающий Ферран Торрес, правый нападающий Адама Трауре. Ина состав анимака бародар. Ака ҳамин Араухо мера ё не, чӣ фикр дорӣ? Араухо худаш мехоҳад беста, не ки агент медонем ки агентҳо бисёр оқиба даранд. Барои ҳамин агентош якчанд пешниҳод ай клубҳои Англия доранд, махсусан ай Челси доранд, Манчестер Юнайтед, не ки асосан Челси, барое ки Рудигер мерава ай Челси, Кристенсен мерава ай Челси. Барои ҳамин защитник Эрлинг Холланда тай чашм кардагиян, барои ҳамин пешниҳоди хуб кардагиян. Араухо худаш мехоҳад ки дар Барселона беста, не ки мехоҳад ки ӯра қадру манзалатша будонанд. Чӣ хеле ки медонем чӣ хеле қадру манзалати Педри қати Ансу Фати донистанд, Араухо дар состави асосӣ бозӣ мекунад. Барои ҳамин чӣ шартномае ки дар Педри ва Ансу Фати доданд, иам арзандае. Барои ҳамин намедонам чӣ гап мешавад. Ира футбол мегӯянд, пул ҳама чиза ҳал мекунанд. Так что мебинем чӣ гап мешавад. Ака мегӯянд ҷоми ҷаҳон да офсайда ким чӣ хеле мекунанд, компютер мемонанд, мегӯянд Роберт муайян мекунад офсайда. Надида чӣ хел состава меги аҷоиб. Ман состава азёд кардагим бародар, як бор мебинам состава мебинам. Чӣ хел бо 10 бор дига состава гуфт. Надида состава азёд кардагим. Состава чӣ бо биниша бо 10 бор дига азёд чӣ кунам ки чӣ гапай. Ман уже худам медонам ки дар куҷо бозӣ мекунам. Ай бародаро.
лайв футбол тв бизанед, дар плеймаркет установкаш кунед, ҳамаи футболорат нишон метаҳад. Ина лайв тв скачат кунед. илтимос ака соати чанд сар мешавад ба вақти тоҷикистон? Ба вақти тоҷикистон соати 8:15. ака бачаро мухлисо бозии барсара таҳқир мекунанд, агар боид як хавиро ҳақорат мекунанд, да вақтиш реклама дар ҳамин ҳолат буд ки мухлисош ҳақорат накард, ки да вақтиш реалам дар ҳамин ҳолат буд, мухлисоро барои чи итарӣ мекунанд? Як бор бупурс. ин мухлиси Барселона нестам ва ё бозии Барселонаро хуб хеле гуфти гапо анализ намекунам, барои ҳамин хиёл мекунам ки тренер виноват, яъне ки ва иҳҷоҷ медиҳам ки тоиқа вақта 14-16 бозингари ҳайати асосӣ травма дошт, ба ҳайати Барселона бебоз мекарданд. Ин хеле чизоша аҳамият наметавонад. мухлисои Барса одат кардагиан ғалаба да, фақат мехоҳанд ки Барселона ғалаба кунад, не ки ира будунем ки любой чи хотима меёбад, барои ҳамин любой зур бой метаҳад. ана оҳиста оҳиста ҳозир хестест, як соли дигар нашод хави бародарот барои кори хавира дар Барселона баҳо додан, бояд соли оянда, сезони ояндара бинем, дар сезони оянда чӣ гуна мешавад. ҳозираш да баҳо натиҳем, барое ки ҳозираш да состафе ки хави мехосол ҷамъ шудагӣ нест, ай бозингаре ки бояд ҷидо шавад, ҷидо нашидест. Барои ҳамин тобистон перестройка калон мешавад. ана ба сезони навда то декабра, ана ба то декабра, як ду моҳа да не, то декабра уже мебинем ки Барселона ба чӣ кор қодирай. ана вақт метавонед бигӯед ки хавира сиркинед ки хави бестад. ака гариф ячи мухлиси хитум ака гап нест бародаро барои дастгиритон да ҳаматонда раҳмат. дар бораи Абамеянг чӣ гуфтанӣ? но бозингар нормали ба ин қадар пул ки омад ҳамчун агенти озод барои Барселона халал намерасонад, фоида меёра ӯ зарар намеёра. так что ҳозираш да созай. Абамеянг бозингари зуре, агар ҳамун уровни пешинаша нишон буда барои Барселона уже як давлати сарай. акай Муҳаммад чӣ мешавад бозингари Аякса Антони Рахара? охи гуфтесиян ку агар ба хиёлом Холланда харида натавонад, не ки ӯ централи нападаиши нест. Медонем ки вай прави нападаиши ҷои Адама Траореда бозӣ мекунад, ҷои Дембеле да бозӣ мекунад. агар Холланд наша мумкин Антониро мега мехарад, не ки Антони нархи 60 миллионе бародаро ӯро на танҳо ӯро ҳама таи чашм кардаги. будунем ки Антониро ҳама таи чашм кардаги, барое ки бозингари зур аст агара. ака ами Реал Мбапперо дар ҳақиқат харидаги нахаридаги, просто гапгапае ки сомонаҳои машҳур уже гапгапае ки уже шартнома пешакӣ бастагианд, не ки оли официал ягон чиздаги нест. ссылкаи телеграм дар любой видео ҳастай бародар, дар любой видео ма ссылкаи чи аст описанияша будро, ҳам ссылкаи телеграма, ҳам ссылкаи инстаграм. салом акаҷон, сози тенҷи Барса пеш бародаро канали Медиабайс качат кунед, нишон метаҳад акаҷон, мо мухлиси хитем гап нест. ака око спорта як моҳда чанд сум еспорӣ? барои спорт 600 рублай бахӯрам, як моҳда мехеле. ман ҳам кино пиноша мегирам 999 рублай обши. чӣ барои кипуч да боз нест? барое ки кипуч чени ползашиникои ҳозираи Барселона уровенаш нест, барои ҳамин бозида нест бародар. чило ака нест ягон бозингар ки ҷои Дембелеро гира нест ягонта. ҳозир ҳамон Адама Траореро ба ҷои ҳамун Дембеле гирифтан ку мебинем ки Адама Траоре чӣ хел бозӣ мекунад. ака Абамеянг бозӣ мекунад шав дар замена як худо медона, як мумкин дар дим тайм дуро наша, ну смотря бозӣ чӣ хел мерава. салом алейкум бародар, ҳамин мо дар Россияем, ягон сайт ҳаст прямой эфир футбол тамошо кунем, коме медона нависа илтимос. ҳамин сабшаниро хондан ки одамо гуфтесиян дар киҷо тамошо ку бародар. сабшаниро ой бародар око спорта чӣ хел кунем? бародаро око спорта скачатка хуш уже регистрация меро, дар киҷое ки регистрация мекунам регистрация мекунем, тамом ягон ҷои қиндӣ надора, ягон чашмбандӣ нест. ака меган Дембеле шартнома дорад ба ПСЖ, шартномаш пешакӣ ака надора. ӯ гуфтесиян типа ака робарати Барселона ака дар таи дилаш бурдест ки типа қатъи ПСЖ пешакӣ уже шартнома бастагӣ, барои ҳамин қатъи мо шартнома дороз накард, не ки оли ягон ҷои асос надора, барое ки уҷода бисёр командаҳо мехоҳанд қатъи Дембеле шартнома банда. так что мумкин ПСЖ бошад, барое ки метавонад ба ҷои Мбаппе бигираша. ҳар чиз дан
Абамянг бозингари беҳтарина бояд бозида барвақт медуровард. Охи бародар UFC MMA ман гуфтаистам ки Абамянг 2 декабр бозӣ кардагӣ нест, 2 моҳ қариб бозӣ кардагӣ нест. Чӣ хел бозингаре ки 2 моҳ бозӣ кардагӣ нест сразу дар ҳайати асосӣ медурояд. ҳамин хелеси шумо хеле баху наметиҳед. Акаҷон лайт HD-ра скачат кун варзиш дора. Ина бё бисёртар дар бораи бозира чӣ хел тамошо намекунем бародаро, саволои нормале бутен ки шутоби амро бифаҳмем саволоро. Атак ҳамин ними эфир дар бораи ҳамн гузашта ки бозира чӣ хел тамошо кунем. Бародаро аввали сезоне гуфтаистам ки Око Спорт скачат кунем, бе ягон мамнуият бозии Барселонаро тамошо мекунем. Агар қафора монде шод чайдагӣ набошем, меоем айсар то 28 рӯза сахранӣ меестем, меоем айсар аввал бозира тамошо мекунем, то интервю пинтервюш ҳамаша тамошо мекунем. Ака агар Мбаппе Реал барава, Холланд намерава ҳо. Ну типа гуфтаистем ки Холланд намехоҳад ки дар як ҷой барава ки Мбаппе бошад, типа мехоҳад ки ситораи даста бошад. А так ки медонад чӣ гап мешавад. Ҳамаи рола гуфтаистам ки пул боз мекунад, пул дар ҷои пул бисёре ҳамҷуда. Ака чиба ман 1xbet скачат кардам, нашудест русский паспорт гуфтаист. Бародар ма дар чӣ навис, ман саволта ҷавоб метам, дар инстаграм ма бинавис, ман хушуба ҷавоб. Ака 1xbet бепул тамошо мекунам, ма дар 1xbet бахтон тамошо карда намешавад. Ба вақти Тоҷикистон соати 8:15 бозӣ сар меша бародаро. Хуршед Шоев даҳум бор шида ҳамин саволо додааст, ман ҷавоб додам уже. Около спорта не Око дута ке о спорта чӣ хел мекунӣ? Гуфтам та уже. Ака касе ТВ дошта боша бемалол бозира тамошо мекунад. Дар ин приложение любой канал ҳаст. Ассалому акай Муҳаммадҷон, сози хуби акаҷон, худованд нигаҳбон боша, умри дароз тани сиҳат битатона, падару модаратон худованд нигаҳбон боша, умри дароз тани сиҳат. Ҳазор раҳмат Илҳом Қаюмов, шуморо мамихе. Ака спорт скачат кунем, пул партоем, баъд тамошо мекунем. Конечно, пул мепартоем, баъд тамошо мекунем, бепул тамошо карда мешавад. Оунҷа качествои ганда зораура кай на самом деле агар фотом бозиятам хеле хира не, хеле ба качествои баланд тамошо кунем, око спорт скачат кунем, качествои нормали тамошо кунем бародаро, 500 рубл да ямо чия? Да ин бозӣ прогноз ва бародар победаи Барселона. Салом Амаҷон, як чӣ пурсам пеш ту ягон ҷуза барандагӣ кардагӣ? Не бародар, якҷо барандагӣ кардагӣ. Не просто оҳиста оҳиста уже чӣ шудем, ана шӯреҳ шудем. А так агар видеои пеши маро бинӣ, ранги гуфти гапо намедонам чӣ хеле гап мезанӣ, ай хандаро мебарӣ. Так что и ҳамашон кор мекунӣ, гап мезанӣ, ҳамаш уже айхид мешавад. Ака чӣ хеле кунем қатъи худат ба WhatsApp гап занем, ака ганда мухлисум. Бародар дар Instagram ҳаст, ман любой ҳамин мухлиса, подписчика любой чиша дар Instagram ҷавоб метам. Не ки хеле номер помер WhatsApp наметам. Ай, суратча нишонта илтимос около спорта чӣ хел хуй кунем? Ой, дадаҳани. Ин ҳама сурат шайда ина. Око спорт сураташ. Ин ҳама хела сураташ. Диден? Диден суратша охи? Тамом. Дига савол накунем бародаро. Ака ман мира нафаҳмидам. Иқа нолидестан ки SM барои трансфер, сум барои трансфер неста, иқа игро харидеста, Холланда баъд харидан метавонанд. Бародар иқа игро ка нахаридан. Якумш ки агар шумо трансфери ана Ферран Торреса бигем, ӯро кредит гирифтага дар 4 сол пулша метан дар Манчестер Сити. Кира Дани Алвес бепул омадагиай, ана Адама Траоре иҷора омадагиай, бо хоҳиши харидан, бо хоҳиши нахаридан иҷора омадагиай. Абамянг шартномаша қатъ кард, қатъи Арсенал бепул омад. Ягон каса нахарида, ягон сум расуд кардагӣ нестай. Так что пулам гуфти гапо барои Холланд ҷамъ шудест, уҷа ана спонсорро чӣ мекунанд? Спонсорро ёрдам мекунанд.
бародар мо айтиҷи ки 5 соат пешем хайна саати 1:15 1:15 шумо сар меша бародар ҳамин 5 даболаи ҳамсояти Тоҷикистон 5 соат мон бовар кунед бародар як саволое метен омадани Суарес ба Барселона ростае? Не, хеле хабар нест бародар. Ака худ болечки Барселона чи? Конечно болечки Барселона. Болечки ҳам канали дига мешидум қашмо чахчах мекард бародаро. Чиба шумо намеёин шӯраи футбол дар Тоҷикистон намешин? Шумо таланти аҷоиб доред. Дар Тоҷикистон худаш як гала шӯраи футбол ма дар онҷа зиёдтим бародаро. Ҳамаи мо ҳам ана бениҳоят бачаҳои зура ма қатишон алоқа дорем. Зуран. Даже барои қатишон баҳс кун фақат бар сара пас мезананд. хай одамо бар сара пас намезананд. Шумо вақте ки бар сара дар бораш гап мезананд шумо хиёл мекунед ки пас мезананд. манам дар канали шахсии худам Муҳаммад Гайру вақте ки бар сара ягон гап мегӯям хиёл мекунам ки пас мезананд. Не ки ман пас намезанам. Шумо пасзанира муҳокима кардан фарқ кунед бародаро. Вақте бозиро одам муҳокима мекунад ӯ маъноеро надорад ки пас задист. Значит ҳамун бозиро муҳокима дорад, значит ҳамун бозида Барселона хеле бад буд. Шумо ҳаматон медонед ки вақти охир Барселона безе боз мекунад. Барои ҳамин ин пасзанӣ нест. Ин просто муҳокима мекунанд. дар кадом ҳолат даста қарор доранд дар он ҳолат гап мезананд. ака барои чи мухлисони Барса куллес меган? ин историяи дароза бародар Google да бизан меброяд. барои чи куллес меган? ҳочи бозӣ басаш дар кадом шаҳри ака? ма дар город Балабанова. ака барои чи мухлиси қарзи Барса қариби 1.8 миллиардай. ака ба соати худмон чанд сар меша? соати худмон ета куҷо? Тоҷикистон дар худмон 6:15 баъди ҳамид 40 минут сар меша бозӣ. хай карочи бародаро ҳамин хеда ягон саволи нормалӣ надорем. бисёриҳо меган прямой эфир гузароне ки ягон савол дар прямой эфир нест. фақат мепурсанд якҷо боз тамошо кунем чӣ кунем чӣ накунем. ина акаи раднои наиста ки шом мегузара қазо накунед. бора ҳамин хубтараш хиста шумо хондан дар кора. Инстаграм дар любой комментарий видеои ман ҳаста. Инстаграм будро ҳамҷа ҳаста. ака Балабанова ҳо Балабанова намеша ки ака Мбаппе бепул ба Барса биё Холланд Реал. Не конечно барои Мбаппе пул дар кора. а Реал пул дора мо надорем пул. Барс бой намета. Город Балабанова Калуга ҳо Хайриддин Ҳусайнов. Значит ами Рики Пуш да куман хато намекарда. Конечно, Рики Пуш ҳозираш да ползашиникое ки ҳозир дорем да Рики Пуш чени сатҳи ваё бозӣ намекунад. ҳозираш да чени сатҳи барое ки даже гавие ки айном хабараш набуд ҳамин сезон омад сразу ҷои Рики Пуша гирифт. даже ай Рики Пуш боло рафт уже. ҳами мумкин мо хато кунем. барои ҳамин Рики Пуш беҳтараш рава ягон ё бозӣ кунам. опыт бигира бебозӣ наместа. акаи Фатиҳ ҷароӣ кард чанд қа бозӣ намекард. ҷароиш накардам бародаро. ҷароида розӣ нашидам. 2 моҳ пропускат мекунад. ака қарибем ку мо нарафамис. нарафамис да акаи як акам да нарафамискай. ман бозира интересиша да Суарес интизорум. Николас Ҷуле Барса да мея. барои Николас Ҷулеро гирифтан пул дар кора бародар. оили ки калон талаб мекунам воё. чиба акаи саволои бемаъне метан. ман намедонам охи чиба саволои бемаъне метан охи. хай подписчикам агарам ҷавоб дем саволошна. ака 100 бор навистам Гризман меяд Барса. Не бародар Гризман намея. ака шумо Бавария бирен Левандовскиро истиқлол бия. Левандовски истиқлол бия. ва истиқлол ҳайф мешавад Левандовски. сӯзи хубе ака видео да гап нест ба бисёртар брои мо хурсанд мешавем. вақте охир бисёр бировардестем бо хоҳиши хутон ҳар рӯз видео бировардестем бе ягон проблема. чӣ хабаре ҳаст дар Барселона гап мезанем. ака промокод дар Linux чӣ хеле занем ҳамира мефаҳмондӣ. бародар дар инстаграми ман навис ман мефаҳмонам та. ака намоз мехонем? алҳамдулиллоҳ. ки намоз намехона? ҳамаи мусулмон намоз мехонанд. ҳамин додар дар куҷа мезояд вай дар раҳи дурай бародаро барои ҳамин нестай. ман бозии ҳамаро дар ҷаҳон дидам. ягонта чени Неймар бозӣ карда наметавонад. на Месси на Роналдо на Пеле. ба ҳамин тамошо мекунем. раҳмат барои видеода бача сӯзӣ мегӯям. раҳмат ҳама каса сӯзем.
фатира ба фикр табобати Тоҷикистон биёрам. Акачиба гавира да бозӣ намондан. Чихе намондан гави да бозӣ ҳастай. Леви нападаиш буздуро. Туба кардан. Шумо состава чихе намебинед? Шумо чихе мухлиси Барселона ки ҳамон вақт состав пеш 1 соат пешай Барселона пешай бозӣ мебурояд. Будурен бинед. Значит нисбати Рики Пуш куман хато намекарда. Значит хато намекарда. Ака видео дарозтар ки илтимос. Охи он чанд хабари ҳастай ҳамонро он қадар мекунем. 5-6 дарози баъд бемаънӣ меша бародаро. Ира будунед. Саволи девона, шумо мухлиси кадом бозингари Каталонияед? Ман мухлиси Ривалдо будам, ҳозираш да просто мухлиси Барселонаам бародаро. Бародаро, шом қазо шудестай? Атак боқӣ дар амони Худо. Бо иншоаллоҳ вомехӯрем. Мумкин ҳамеша видео барои интервюи бозингаро ё ки пага саҳар вомехӯрем. Баъд да Телеграм подписаться кунед, Инстаграм да подписаться кунед. Да уҷа ҳамаи гапу чап дар Телеграм мерава бародаро. Так што обуна шавем. Хитона нигоҳ кунед. Дар паноҳи Аллоҳ.